дар шаҳри ҳисор бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. баромадкунандагон изҳор доштанд, ки дар таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон нақши сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон басо бузург аст. зеро бо дастгириҳои пайвастаи роҳбари давлат артиши миллӣ ба сипари боэътимоди кишвар табдил ёфта имрӯз шароити хубу созгор дорад. ватан вожаи муқаддас аст ва тӯли таърих фарзандони ин меҳан ҷоннисориҳо намуданд, ки имрӯз ин сарзамин тинҷу осоишта ва шукуфою зебою сарсабзу дилоро шуда маҳбуби меҳмонону сайёҳони дунё гардидааст. аз ин рӯ ҳар як фарди бонангу ори мамлакат бо расидан ба синни даъвати ҳарбӣ бояд қарзи фарзандии хешро дар назди ватан модар адо намояд. зеро бо пайвастан ба артиш шахсияти ҷавонмардон ташаккул ёфта барои обу тоб додани ҷисми онҳо ва ҳимояи марзу буми кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. дар қисми тантанавии чорабинӣ барои хизмати шоиста ба халқу ватан, ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлату миллат ва саҳми назаррас гузоштан ҷиҳати пайвастани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, як қатор фаъолону собиқадорон ва волидони сарбозон бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷом аз ҷониби шӯъбаи фарҳанги шаҳр барои болидарӯҳии аҳли толор барномаи рангини фарҳангӣ манзури ҳозирин карда шуд.